субҳ бахайр кадбонувони азиз, боз як захираи дигар барои зимистон. меваҳоро шуста тоза карда аз чарх мегузаронем. баъдан барои меваи чархшуда, барои 2 коса меваи чархшуда 1 коса шакар мегирем ва онҳоро дар шоҳкоса қабат ба қабат мерезем. ва инҷо шумори мева ҳарчи бештар бошад беҳтар аст ва хубтару хушмаззатар аст, вале олу бояд бештар бошад. барои 2 кило олу масалан 1 килоги себу, зардолуву, шафтолуву, нок ҳарчи бештар бошад боз хубтар аст. ним соат дар оташи паст меҷӯшонем. омода шуданашро месанҷем. ҳамин ки аз лаъли нарехт, пас омода шудааст. онҳоро ба зарф мекашем ва бо сарпӯшакҳои ҷӯшонидашуда маҳкам мекунем. ва як қисми каме мондаашро ман барои субҳона гирифтам ва хуб омода шудаанд. гарм печонда ду шабона рӯз нигоҳ медорем.